Хезад либосо шашӯяк гӯш ки мара. Бачам, зиндагитона барои ман вайрон накун. Мегӣ дар ҳамин дунё фақат шумо бача зоидагӣ. Раҷабалӣ Ибронӣ. Чой, чой, меги чойхона инҷа. Ҳа, хола, гиред, хӯред, оста хӯред. Охӯред, ҳама ҳамин нозу неъмат, ҳамин меваҳои тару тоза барои шумо. Мегӣ дар ҳамин дунё фақат шумо бача зоидагӣ, о дигароям бача дорам. Нозу нозатонро фақат да бачатон мекунед. Рӯзи дароз хӯрда хоб мерин, аз хӯрда хоб рафтан тану туштона бинан, як пиёла болои пиёла намемонед. Бо бачатон меяд, нозу ноз да бачатон мекунед. Раҳмат, келин. Шалина кана либоси худашро шуста наметавонад. Ассалому алайкум. Сози, занак, хубӣ? Соз, оча дӯстдор омад. Чӣ ҳол дорӣ, очаҷон? Хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ? Яша, бачам, омадӣ? Нағзак омадӣ? Чӣ омадӣ? Чӣ, бачаҷон? Ҳечи, шиштам, бачам. Раҳмат барои ҳамин зани ту. Чойи гармак дам мекунад, чойи хунук дам мекунад, панҷ вақт хизмати ман мекунад. Иқа духтари нағзаи зани ту барака ёва. Раҳмат ба падару модараш, ки ҳамихел духтари нағза тарбия карда. Беҳад духтари нағза, бачам. Дар ҳамин интихоби зан хато накардӣ, бачам. Очаҷон, мо ҳамеша дар хизматем, келин ҳамеша дар хизматай. Шумо фақат истироҳат кунед. Шумо хизматона кардем, вақти дам гирифтану истироҳат кардани шумо. Фу. Ягон хӯрокат хӯрдӣ? О, шамо хӯрдагиам. Мардак, эй мардак! Лабай. Як минут инҷо биёен. Ҳозир, ҳозир, очаҷон, шумо бишин, ҳозир ман меоям. Бемалол коротона. Занак, дига ҷо наёфтай, либосуро дар инҷа партофтай, либосои модара. Чӣ гапа? Ман дар ин хона мошинаи либосшӯиам ё ин ки келин? Рӯзи дароз либос шу, хӯрок паз, як минут паз, чой биёр, чой биёр, чой биёр. Ман намефаҳмам, дар ин хона ман кистам, чистам, чӣ кораям? Ба дилам зад ҳай модари пират, мефаҳмӣ? Хастаем кард нозу нозаш. Гӯши, занак, либос шуштан ба фикрам, ки ягон ҷо кам намешавад. Дар ҳамин хона ба ғайри либос шуштан ва ғайри хироб кардан ягон чи кор надорӣ ту. Дуюмаш ин ки ту махсусан барои модари ман хӯрок намепазӣ. Ту барои шиками худат хӯрок мепазӣ, барои мара хӯрок мепазӣ. Ягон ҷо кам мешавад? Хезад, либосоша шӯяд. Ман либосшӯ нестам. Хезад, либосоша шӯяд. Гӯш ки мара, эй занаки беақле! Ма дар вақтиш пеш аёне ки ма ту тӯй карда будем, маслиҳат карда будем, ки модарам бо мо зиндагӣ мекунад. Ҳамин хел буд. Имрӯз мо барои ма қарор мебурорӣ, а? Имрӯз забону дароз булбул ворӣ мехонӣ, а? Ӯ пеш аз тӯй буд, ҳозир ҳозир аст. Шуд? Намехоҳам модаратро, намехоҳам дар як хона бо ӯ зиндагӣ кардан. Шуд? Хомӯш. Ё ман, ё модарат. Тамом, гапи ман охирон. Раҷабалӣ, Раҷабалӣ, бачам, зиндагитона барои ман вайрон накун. Ман мерам ирӯз, аммо кулбаи вайронам мерам. Фақат шумо зиндагӣ худтона вайрон накунед, бача. Очаҷон, шумо асло ин гапа нагем, оча. Ман то вақте ки ҳастам, то вақте ки зинда ҳастам, очаҷон, шумо қатъи мо мемонед, ман дар хизмати шумоем, оча. Мо худмон ҳал мекунем, оча. Гӯш кӯе, занаки беақл. Эй, гӯспанд! Вақте ки ту дар ҳаёт дар бари ман набудӣ, вақте ки мо тӯй шидагӣ набудем, лекин дар тамоми ҳолатҳои сахтӣ, дар тамоми ҳолатҳои пастӣ, дар тамоми ҳолатҳои душвории зиндагӣ дар бари ман модари ман буд. Мефаҳмӣ? Ва имрӯзам ту ай зиндагӣ ношукрӣ кунӣ ва имрӯзам ай зиндагӣ рӯ бигардонӣ, баромада бирай, бо модари ман дар бари ман ҳастай. Модари ман маро тарк намекунад. Фаҳмидӣ? Ба ҳамин хотир як чира ай хотират набурор. Тарам оянда модар мешай, фаромӯш накун. Модар баъди Парвардигор дуюмин офаридгор ай дар рӯи замин. Мефаҳмӣ? Дуюмин офаридгор. Баъд ту мара гуфтӣ, ки интихоб кун: ё ман, ё модарат. Ман асло модар ма интихоб намекунам. Ман тура интихоб мекунам. Ман тура интихоб мекунам дар ҳаёт барои аз зиндагим хат задан. Хай, ки духтарам қазиқ нашав, хай нағз мешавӣ бо, хай бо ҳар як дардира шифо ҳастаю. Хи ака, дига барам як беномуси шуд, хута зиқ кара мешини. Хай, рафт, рафтисиш, як беномус будаю. Хи ҳами як гудаки тия ман нигоҳ мекунам, ин акад нигоҳ мекунад, чӣ қазиқ мешӣ? Зиқ наша, хоҳарҷон, фақат зиқӣ наки, соз меша, ҳамаш мегзарад. Касалиам як ягон ҳафта иншолла соз меша. Соз меша. Ман чойшам хӯрам, оча. Чой ман ай нахӯр. Э, Чой касал ман ай будӣ. охи не. Ту Чой хӯрда ман наметунӣ. немехӯрам, метунам. Ту хӯрда наметунӣ. Э, хӯра, ту хӯра. Оча. Э, ту нағз нашав, Чо хӯра. раҳат ёда? Хӯра, и ҳамсояҳо ай рӯзи ту касал шудӣ, худо ба шукр, и авқота мантуя би, хонумая би, и варена би, ту нағз О. нашав. Чой ман. Чай. Дӯстони азиз, айни ҳол дар ҷо қарор дорем. Дар рафти навор. Хай, ҳамаша нахӯр. Ман худам тайёрш кам, ба худо. Оча тайёр кард. Салом алейкум, дӯстони азиз. Инам тари Ман инам қарабоӣ. инам тари Инам касалиро пиёла. ку. Инам чи Инам тари касалӣ боша, барои тавбат ёфтанаш фақат медонӣ чӣ кор мекунӣ? Чойша мехӯрӣ, нонша мехӯрӣ, худаш бе ягон система, бе ягон дору аҷош мехеза. Нигаҳш ку, паридаи саёз, яъне доруш доди садо нахесусо. Гушна. Гушна гадо гашта кард. Алло, нигарбон ту. Ола бай. Харид кардем? Ой. Биё, биё, мо пакета кунем. Хола цапагӣ дошту. Дори хола бухши. Цапагӣ обши браво. Сар бигир. Ҷон, монда набошӣ. Раҳмат, раҳмат, бародарҷон. Чӣ ҳол дорӣ, ака? Коро хуба? Шукр, ака. Саломатит хуба, охи, ака? Шукронаи худо, ака. Чинчи, ака? Акаҷон, акаҷон, мара ира. Бадар ки чита? Чида? Бадар ака. Чида, ака? Ака, и зеби одами хароб надора. Бадар ака. Бадарш ки сразу биброраш, ака. Қаби ҷоруб таям ҷон. Қаб, ака. Кӯмак кунӣ. Хабира. Уғани пушти дия ваҷаб. Мебинира пара бруи тоза кни. Мардак бучида зайра руира. Ха. О, правильно. Инами бародари тай. Инами акай тай. Чӣ ба ҳамира рӯй намекунӣ? Рост Ту кор мегӯям. мекунӣ, тайёраи мехӯраба? Ку, бераша? Биру ку? Хурди хунаи на. Биру. Биру. Беш, тамом, беш. Тамом. Ов. Ҳамин ҷамъ шуд. Бародарони азиз, созем, тинҷе, саломатиҳо хуба. Хулосаи гап ки нами айпай филмҳои тарбиявием, айпай роликҳоем, айпай гуфти ҳамун гапҳо ки ҳамин чизакҳои хуб хуб барои шумо ҳаракат мекунем, пешниҳод кунем. Обши омадесем камера дар ка ҳама ҳар сему. Хулоса инам хеле акай Шамс, акай Бадрдин, Бале. Раҷабалӣ Ибронӣ, хулоса ин ҳаракат кесем ки як чизаки хуб барои шумо пешниҳод кунем. Хулоса, роликҳои нава интизор бошен. Дар комментария ҳатман фикротонро бинависен, як дона лайкака бимонен, иншоалло ки мо айпай кор. Оча, магар ман гуфтам, як зан дига мегирам, намешавад хеле. Э, Чиш намерасам ира. Ош шавата, бачам. Пулдорӣ, ош шавата. Як тане, ду тане, се таям гирӣ, ки ман розием, бачам. Ош шавата. Шунавидӣ? Хола, ман чӣ камам? Ман се фарзанди нозанин тарбия кардам. Шумо чима ҳаво метиҳен бачатона? Э, а чӣ камӣ? Бачам пул дора, чанд зане ки хоҳам мегира, фаҳмидӣ? Намефората. Она дарк шудагӣ, сеткакота гир. Сари бачам зинда боша. Дар тавӣ кунам. Ё ки зиндагӣ мекунем. Салому алайкум, дӯстони азиз. Айни ҳол дар сабти филмҳои тарбиявӣ қарор дорем. Ана кадоме ки филмҳои моро интизорем, мехоҳем, ки мақсад гап ҳамин роликҳои мо бисёр шавад, тамошо кунем, наворда як дона лайк монем. Баъд ҳаматон хоҳиш мекунем, ки ҳамин комментарияда ҳамат бинависем, ки ба ҷое ки наи очаи мо наира ду та зан додистай, се та зан, ҳамин як та я мана бута. Э, баъд дар шиша ба дида мегирам. Оли ту ба наи зангиря кор кӯ, баъд Хеле кор На як кун. кар дорӣ. А бача, ман ҳамин ман кор кардам, шумо хурдесте, чӣ хеле кор кун? Астағфирулло. Оча, бифаҳмонам гулака. О, ҳар дутон ҷанг накунем. А. Мухлисои азиз, тамошобинои азиз, Ман шакр. дар ҳамин омадомади соли нав ҳама каса дуо мекунем, ки ҳамин сол Раҷабалӣ Ибронии мо, бачаи мо, зан гирад. Чӣ гуфтем, бачаҳо? Бале. Бахто, бахто ҳамин зан надора. Ягон та гирифтагӣ нест. Ягон шуко боша, бинависам. Не, ман заншаванда дорам. 100% медонам, хелеш ман заншаванда. Короче, мегирем. Алон ягон то ждать кинем, иншолло, ки неми ҳаракат нами миёна нафтали гуфти, ҳам гапо шаш душа бастагем, ҳаракат кардесем. Манзура Саидова, Туфа Ғилова, Шамси Ҳабиб, оператор мон акай Зулфали. Мақсад зулфош дироза барои хаб падирдӣ. Тамом. Мошин надорӣ, хона надорӣ, пул надорӣ, агани хуш омадӣ, патинкои ҳамо лоёлу тапушу, хуш омадӣ, фаҳмидӣ? Охир, холаҷон, шумо нағз медонед, ки ман 3-4 сола қай духтартон гап задам. Масалан, нағз мебинемш, чӣ хел мешавад? Бисёр нағз мешавад. Охир, ман нағзиш мебинам, дӯстиш медорам. Мақсад, ман омадам, ки духтартонам, мақсад, ба занӣ бигирам. Мода маҷнуни бесум дар кор нест. Маҷнуни пулдор дар кора. О. Салому алайкум, дӯстон ва тамошобинони азиз. Айни ҳол дар сабти филму роликҳои тарбиявӣ қарор дорем. Дӯстони азиз, ана безвукшка. Безвукшка. Дар сабти филмҳои тарбиявӣ қарор дорем ҳамроҳи Туфабону Ғуломова, ҳамроҳи актрисаи зебо Марьямбону, ҳамроҳи Шамси Ҳабиб, съёмкашка. Хулосаи гап, ки дӯстони азиз, филмҳои беҳтарин, беҳтарина дар нақша дорем. Иншоалло, ки рӯзҳои наздик пешниҳодтон мекунем. Ҳамин кадомед, ки мехоҳем, ки филмҳои мо бисёртар барои шумо пешниҳод бигарданд, ана роликҳои мо бисёртар шаванд, фақат дар комментария ягон суханаки хуб баъд бинависем, ки дар бораи чӣ филм, мисол, дар оянда тайёр кунем. Як дона лайк фақат ай мо роликҳои нав ба нав айс пасам, хеле ҳар рӯз, хеле 2 рӯз пас, 3 рӯз пас, ҳар рӯз ждать кунем. Ғуломова, чӣ гуфтанӣ? Бори дигар салом алейкум ба ҳамаи дӯстонам. Интизор бошед, рӯзҳои наздик роликҳои тарбиявӣ танҳо барои шумо, дӯстони азиз, танҳо барои шумо. Чунки Раҷабалӣ гуфт, лайку комментарияро фаромӯш накунед. Саломат, сарбаланд бошед. Рост мега, дӯстон. Хай, на, ин ҳамин оператор мана, оператор сози тинҷи баги, ҳамн шапката ҳайвон арақм кард. О, сараби пусидааст. Ҳама ту ба худо, дӯстони азиз. Катабадар ҳашас кеста. Салому алайкум, дӯстон ва тамошобинони азиз. Чӣ хеле ки мебинед, инҷа як қишлоқ омадем, съёмкакунӣ омадем. Ҳама ин барфу борон да мардум дар таи курпа, дар пеши печка одих, мо бошем ларзида ва ҷарзида ва гуфти ҳамон гапҳо, хунук хӯрда. Ай пай филмҳоем, ки ҳамин мақсад роликҳои беҳтарин, беҳтарин биброрем, шумо дар хонаотон ба ҳазур тамошо кунед, одих кунед, дам бигиред. На мардума саргардон ке, мардума съёмка ке. Чӣ гуфтан не мардум? Салому алейкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки Раҷабалӣ гуфт, ки имрӯз ҳаво сардай, хунукай, мо сарди ҳавоя нигоҳ накарда, ҳамроҳи Раҷабалӣ, ҳамроҳи Манзурабону, ҳамроҳи Шамси Ҳабиб хостем, ки роликҳои нағз, роликҳои тарбиявӣ дар ҳамин боду ҳавои хунук барои шумо омода кунем, ки шумо хунук нахӯрда роликҳои тамошо кунем. Чӣ гуфтӣ, Манзура? Бале, рост. Ҳама ҳаракату кӯшишҳои мо барои шумо. Бародарои азиз, дӯстони азиз, ҳамин меҳнатҳои моро агар қадр кунен, ҳамин як зарраам қадр кунен, фикротонро дар комментария бинависен, лайка дареғ надорен, филмҳоро интизор шен. Ина нигаҳ кар, спуска нигоҳ кар. Ҳамаи нами барои чия? Барои болида ҳоли шумо, дӯстони азиз. Иншоалло, ки мо дар хизматем. Баде одамо, родной ё дӯстои мо, дар комментария бинависен, ки чӣ хели филмҳо барои шумо пешниҳод кунем, сухан кунем. Баъд мо як фикр дорем, мегӯем, ки айс пас ҳамин видеое, ки дар қишлоқ мешаванд ку, дар деҳа, мақсад, кӯҳистонда, ҳамхелиёро бисёртар кунем, ки шумо одиқ кунед. Ҳамин фикри мо да чӣ мегӯем? Мақсад, бисёр видео дар шаҳр нашавад, фақат қишлоқда, деҳада, байни гову бузғолада, гову гусолада. Мақсад, ҳамин сусуда мо худ мусағирои қишлоқем ку. Хулоса, агар бо фикракотона бинависен дар комментария, иншоалло мехонем. Алло ёру мададгортон, ки куталае. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.